Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем. Мақсади видео дар масъалаи Somon Air якта видео карда будем ки тест напурсидеста, бо дар ҳамон видеомон гуфта будем ки мумкин аст ки як се рӯз напурсан ва мумкин аст ки тамом шава. Дар ин масъала видео кардем рости гуфтем гапо ки ай Тоҷикистон компанияи Somon Air занза бо дар видео ман гуфта будем ки ма шав то сара кофтам ягон ҷода заявит кардагӣ нестай ки мисол атменит кардагӣ некем напурсида буданам ҷа я се рӯз гем пашти одамора тест напурсидан зан задан гуфтан ки мақсад ки маълумоти бар дурӯғай Somon Air теста атменит кардагӣ нестай видеота удалид ки хай мо ҳам гуфтем гапо ки гап нестай гуфтем бо видеоро удалид кардем ва хостем шуморо хабардор кунем ки кроми Урал компания ҳамашида месупуре ход S7 боша ход самолети Somon Air боша кадомеш ки боша месупуре. Урал компания агар ки прямои Тоҷикистон боша намесупуре, некем агар ки Узбекистон боша Узбекистон кадом самолети ки парвоз куна месупуре, Шермет ва Бохтарам парвоз мекуна вайдам тест месупуре. Дар масъалаи одамое ки возвращение мегирен мегӯянд ки чӣ хелай проверкаш чӣ хелай ё ки дигаву дигаш хай меоян рафтанда мерен некем агар мисол чӣ хеле ки одамои бедокумента яке документ проверка мекунанд агар ки шуморам ки проверка кунанд ба ҳар ҳол мегӯянд ки сурати паспортона нишонте мақсад ки бироя ки мисол через Беларусия ё ки дигаву дигаш омадагӣ набошен. Аэропорт Дамадед ва намегӯем проверка ҳастай намегӯем проверка нестай, баъзе вақт ҳастай баъзе вақт нестай. Хай тақдиртон мебинед. Баъд ҳами як саволи дига бисёр метиҳад ки мисол хали кардаги моро депорт мекунанд дигаву дигаву дигаш депортатсияда ҳеҷ ка ҳеҷи гуфтан наметавонад. Уро ай тақдиртон мебинед. Мисол ҳастанд одамое ки депортшон мекунанд, ҳастанд одамое ки депортшон намекунанд. Лекин сабабаш бисёр одамое ки мо мебинем депорт мекунанд ай сабаби штрафа. Мидата штраф кишид. Гуфтем гапо ки ина мисол шумо регистратсия надорем меям барои регистрация буданатон якта штраф мекунанд. Якта дигаи васка хадаш дута меша ай сабаба метавонад ки депортация кунанд ё ки якта штраф мекунанд шумо вай намесупорем барои насупоридан як штрафи дига оформид мекунанд мешава дута мақсад ки ам ду штраф кишид ё ки зиёд шид депорт карданатон мумкин аст. Дар масъалаи нарх навои билет хай каждый по-разной цена мехара ҳар кас ҳар хелай метавонед ки дар территориятон авиакасса боша бигирем метавонед ки наздик бошен ай аэропорт ай Somon Air ай кассаи 88 биёем билет бигирем ё ки номерома дар комментария мондагиам кадоме ки дар раҳи дур боша иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки билеташонро арзонтар бигирем. Дар масъалаи кӯдако камтарак мефаҳмонам ки то 18 солара даверност дар кора даверности падараш аю тараф рафтанам ё ки аю тараф омаданам. Somon Air компанияи Somon Air то 2 солая 600 рубл мегира, ай 2 сола то 12 солая 50%, ютер боша то 2 солая 1500, ай 2 сола то 12 солая 75%, Уралам ам хе то 2 солая 1500, ай 2 сола то 12 солая 75%. Баъдан чӣ савол мешава мода ҳар кас ҳар савол дора, ҳар кас мақсад ҳар хел фикр дора. Номеро дар комментария ҳаста зан зане иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҳамаи саволои шумо да ҷавоб диҳем. Аэропорт ҷай наомадам ягон проверка ягон чи неста метавонед ки спокойно биёен. Мондаги хай главни ҳами мақсад буд ки шуморо ай ҳами хабардор кардан ки ба бӯи насупоридан ай самолетон намонем метавонанд ки бигардон хай билет намесӯза 75% возврат мешава некем ба ҳар ҳол чихела расчёт гирифтаги унҷа да шуморо жда доранд. Гуфтем гапо агар ки напурсанд мо шуморо мегӯем ки насупоре у хубтара ки расход камтар мешава. Амрӯз ки напурсидан сразу видео кардем ки мақсад насупоре. Ҳозир ҳамин чиза мақсад заявит официально заявит кардаги нест дар ранги Урал компания ки сайташ медрои Тоҷикистонда не требуется навистаги да ягон ҷо заявит кардаги нестай барои ҳаму бисупорем. Дар масъалаи багажо Somon Air 20 кило багаж 7 кило ручной ютер 20 кило багаж 5 кило ручной якам ҳами именно ютер Урал компанияда эҳтиёт кунед ки ҳами граммам ки зиёд 300 грамм 500 грамм багаж ҳисоб мекунанд пули я багажа месупорен лучи
камтар кунед, ним кило 1 кило камтар кунед, чтобы ки хитонда проблема нашава. боқӣ паноҳи Аллоҳ зинда ва сарбаланд хонаобод боше.